ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав равон кардем ки мо қабул кардем барои реклама, барои фурӯшӣ. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад маромад роӣ кунем, мо дар видео оянда рекламада фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳое ки арзон аз шаҳри Душанбе, хона бо нархи 85,000 сомонӣ ки аз райони Фирдавсӣ ва аст се хонага квартира бо нархи арзон аз шаҳри Бухтар, боз дутага квартираи фурӯшӣ ки доми нав ки аз Душанбе, хонаҳои арзон ва аст аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор ва территорияи Кӯлоб ки хонаҳои бениҳоят арзон хонаҳои тайёр. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст, дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 168 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, як компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Россия ба Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. мошиношу мошинои комфортни замонави аст ки компанияи акаи Баҳром ва Рӯзиқу шуморо аз ҷои хобатон, аз ҷои коратон омада мегиранд, соқу саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда ва меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат аст. агар аз номи канали мо гап занем, бо ба шумо арзон ва скидка мекунанд. мошиношон комфорти соли 2011 ва 2013, инам холи мошинои замонавие, дурушта вайфай, кондиционер, обшим ҳама чӣ доранд. ба шумо муомилаи хуб мекунанд. зиёда аст, ай 7-8 сол аст ки дар ҳамин кор уже опити кор доранд ки 7-8 сол ки ҳамин корда ҳастанд, одам бурда меоранд. ҳад рақамошон номераи худашон аст, компанияи Баҳром ва Рӯзиқу. ба кадоми шумо агар ба сарҳад рафтан агар хоҳен, ин аз номи канали мо гап занен, ба шумо скидка мекунанд, маромад тавсия метиҳем. дӯстони азиз, бояд агар компанияи грузоперевоз ки аст ки нашон ба шумо тавсия метиҳем ки ай Россия ба Тоҷикистон бор мебаранд. территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, райони Кӯйбеш, яъне ки Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Бухтар, Уялӣ, обши территорияи Хатлон мебаранд. территорияи Душанбе, Ваҳдат ҳамин тарафо ҳаст. бора агар аз 100 кило зиёдтӣ ҳам бошад, худашон рафта мегиранд. территорияи Москва доставка бепул гирифтан ва агар дуртар ҳам бошад, агар бортон бисёр бошад, рафта худашон бепул мегиранд ва фақат айёри килош барои овардан завес мекунанд. компанияи акаи парда, яъне грузоперевоз ки акаи парда ки зиёда аз 11 сол старши кори, яъне ки опити корӣ доранд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошонда WhatsApp пайваст доранд. агар шумо аз номи канали мо гап дорем, ба шумо скидка мекунанд. компания боварӣ аст. мо ҳар компанияро тавсия наметиҳем. грузоперевоз ки компания акаи парда. компанияи дӯстони азиз хуб аст ки мисол опити кори дорад, метавонед ки бо дили пур борҳои худатонро равон кунед. бора аз территорияи Люблино ва Садовод, яъне қабул мекунанд. ҳай бо обшон агар ҳамо ай ҷои кортон, ай ҷои хонатон омада мегиранд, фақат шумо як занг занен, ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд. ширкати Рахште Ҷ ин компанияро ба шумо тавсия маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Вахш, маҳаллаи Шаршар, дар наздикии мактаби 18. ноҳияи Вахш, маҳаллаи Шаршар, наздикии мактаби 18. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёре ки як калидор, як ҳоҷатхона, як ошхона, баня аст. дӯстони азиз, калидор, баня дуруштай об соед мега 24 соат аст. обуш мега 24 соат аст. аз об танқисӣ намекашен. дарахтони мевадиҳанда гирди хона полни ход маҳкам. дуруни хонаҳо машон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. хонара нав кардаги аст, вале дар инҷа зиндагӣ кардагӣ нест. хона тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. дастроша мегад фурӯхта мешавад бо нархи 294,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. 294,000 сомонӣ ки савдо дорад. бо ин хел ҷои веранча кардаги аст барои шиштан. хай се дар хона ҳама шароитош моҳӣ, гирдаш маҳкам, даврӯзаи нав, хай обшим 100%. 294 та кадоме ки мегирам мега арзонтар кадам метиҳем. маромади рақамо мегафоншон промои кор мекунад. аз ҳамин рақамо дига маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, агар ҳамин реклама шумо дошта бошед, хона, замина, квартира, мошина, ягон аппарат, ягон техника, маромад роӣ кунем, дар видео оянда рекламаш мекунем. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора аз алатҳои директори компания Фаберлик. бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки кор бошад барои занҳо, кор бошад барои модароне ки аз хона набаромада кор кардан мехоҳанд ва зиндагии худро хубтару беҳтар кардан мехоҳанд. марҳамат, беҳтарин ширкат, беҳтарин компанияро мо ба шумо тавсия медиҳем ки ин компания Фаберлик ҳаст.
25 سال در روی جهان کار و فعالیت میکند. بسیاری از زنها و مادرها همراه ما کار میکنند. در کمند من زیاد از 1000 نفر زنها هستند که صاحب معاش خود است. شما هم خواهش کار کردن داشته باشید و به پول و به کار نیاز دارید، مرحمت در واتساپ نویسید. آموزش و نام‌نویس شدنش همش بی پول. باقی در امان الله مهربان باشید. خدا نگهبان. میگذاریم بعد دیم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک ҳавлигии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Меҳробод қитъаи дуюм пушти литсеи президентӣ ҷош мекард ҷойи нағзае. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки обшим 5 дар хона кардагӣ аста ки як калидор, як ҳоҷи ошхона дар дуруни хона, дар берун ошхона, баня, кухнӣ ҳастай ба дегдонхона, чойлиби ангур, дарахтони мевадиҳанда, обсвет, гидаш маҳкам, дар наздикиш литсей, мағозаҳо, аптека, обшим чизҳои лозимӣ аст. Рӯи ҳавлишам битон кардагӣ, пол ниход маҳкам. обшим 5 дар хона аст, 3 дар хонаш мегӯяд ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, 2 дар хонаш мегӯяд ремонти средняй. ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайёи просто сум дар кушда мефурӯшем. нархи хона мегӯяд 255,000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегӯяд арзонтар када метиҳем. ин ҳами арзони муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон. ба кадом бардороне ки аз территорияи шаҳри Кӯлоб на хона ки лозим бошад ҷош ҷои нағз бидаем, марҳамат рақамҳошо мегафон кор мекунад, дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони назид, шумо дам агарам хайр реклама бошад, марҳамат роҳӣ кунем, мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Сино, рӯпарӯи Сомон таҷҳизот гуфтага аст, яъне ки автовокзал пеши ҷои канечка, обшим ҷои беҳтаринай дом, чорошона домай. дӯстони назид, духонага квартира аст ки духонагара якхонага кардагиам дар якум ошона қарор дорад, 40 квадрати метра, обшим дом чорошонаи худаш, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ванна, ремонти хонаам хуб аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. автовокзал рӯпарӯи Сомон таҷҳизот. ягон намуд мегӯяд мисол транспорт проблема нест, ҳамаи намуд транспорт ва пеши ҳамин дом гане мегзарад. хоб кадоми шумо агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед, хоҳед агар маълумотҳои иловагӣ на рақамҳош аст, рақамҳои тисел кор мекунад, метавонед дигар маълумотҳои пурраша гирен. лайкҳоро зарем ва навора падлисаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маҳаллаи ҷавонон, яъне ки бе буруно маҳаллаи ҷавонон ҳамихел маълумотша навистиам. 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки обсвечам аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, гирдаш маҳкам, хона ремонт дорад, рӯи ҳавлиш битон, трезаҳош панҷара кардагӣ аст, хона обшим тайёрай. хона мегӯяд алишам мешавад ба ягон якхонага алиш мекунем мегӯяд, ё ки сумкати 175,000 сомонӣ бардорам ки намедонам ки чанқа арзон мекардиям. даврӯзаи навам часпондагӣ. ин нарха соҳибшон худашон мондият. нархаш хеле бениҳоят арзон, бо кадоме ки мегирад як бор дигар нархша аниқ карда гирад, барое ки слишком арзони бад ҳам хонаи ремондор. рақамҳошон мегафон аст бадрон кор мекунад, кадоме ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар ки боша, марҳамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, кадоми шумо агар хонахар, заминхар, квартирахар ки бошед, фақат дар таги комментара, дар таги видео нависем. агар ки мо хонаҳои гуфтагии шуморо ки ёфтем, якум шумода баҳри шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар сентри Гипразем, ани гуҷош нанафтиян ҳамин Гипраземда. духонага квартира дӯстон дар шашум ошона қарор дорад, лифт дора, пайсияни кор мекунад, 54 квадрати метра, об, свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, балкон ва калидор дорад. балконош мегӯяд 9 квадратай ва калидорош 6 квадратай ва ҳоҷатхона, ваннаш аддел, яъне ки якҷоя не, ҳоҷатхона аддел аст, ванна аддел аст, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, доми нав аст, лифтшам кор мекунад, одамо зиндагӣ доранд. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила дорад. 310 мегаш бо кадоме ки харидор бошад, бия аз пеш бина мега арзон мекунад. домша хас аз берун суратшам нишон додем. хоб мана рақамҳошон кор мекунад, кадоми шумо ки харидор ки бошед, марҳамат дигар маълумотҳои пурраша гирен ва аз шумо хоҳиш мекунем мия лайки бепул агар имконият бошад ҷиқем барои миннатҳои мо ва кадометон ки чӣ намуд хонае ки мехаред нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем.
мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар рӯпарӯи автодром, яъне ки пеши нихӣ мешавад ва наздикии вокзал. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки сехонагаш кардагианд, дар чорум ушуна қарор дорад, 50 квадрати метра. об свет ҳастае, ошхона, ҳоҷатхона баня дорад, назди мактаб ва хоба дигар чизое ки дар наздикиш ҳастае. кришаи дом мегад, соза мегад, яъне ки об намечакад. дуруни хонада хоб, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термос, стиральная машина, автомат ва кухни гарнитур дорад. агар ҳамин нарх дагирен, ҳамин чизи чораша мети, агар арзон кардани боше, не ки чизи чораша мегирад. нархаш мегад 245 та, агар ки ба ҳамин чизи чора бошад, я муомила мекунем. агар бе чизи чора, яъне ки бо арзонтар мешавад. дӯстони азиз, хай бо маълумотои аниқша як бор гирем ки барои ки ҷа камтар маълумотша ни понятне, ни правильно нафаҳмуда аст. доми кирпичная 245 аз шаҳри Бохтар. марамат рақамои мегафоншон кор мекунад. бештар маълумотои аниқша гирем. фақат шумо ҳамин лайкора ҷихен, ҳамин хизматора шумо кунем. мо кадом намуди ки шумо хонахар, заминахар ки бошен, мо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. навора то охираш тамошо кунем, боз хона ҳаст. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳаста ки аз шаҳри Душанбе бо нархи арзон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак, охири хатсайри мусофиркашӣ 45, яъне ки канечкаи 45. ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки дудар хона кардагие ки обсветшам аст, гидаш хай маҳкам. дӯстони хона коробкае. нархиш 85,000 сомонӣ аст ки ихе нархуда умуман намеёбем. территорияи Фирдавсӣ ва Шайнак, охири канечкаи 45, яъне хатсайри 45 мешавад. дӯстони азиз, хона сирошна мефурӯшад. коробкае дудар хона аст ки ҳамин заминиш худаш ҳамиқа сум места. агар ҳамин хона савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо карда гиред. нархиш бениҳоят арзон аст. ина рақамошон билайн. дар территорияи Фирдавсӣ 85,000 сомон, 2 сотиқ замин ва дудар хона. агар агон маълумоти иловагӣ аниқ кардани бошед, марамат соҳибаша занг зада аниқ карда гирен, агар савдо нашуда боша. шумо дам агар ҳамин хел хона, замин, квартира, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат роӣ кунед. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда.